салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзҳои мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар рӯи экран мешавад. мо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. рафтем навора тамошо мекунем, заҳмат набошад, навора поделитсия мекардем. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Гипрайзем. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хонаро ремонти замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд барои лайкотон дӯстони азиз. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Шоҳмансур 9 километр, кӯчаи Мирзобек. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гипрайзем. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 205 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ремонти замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. хонара фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Султони Кабир. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Чимтепа, пеши пости гаи. 3 сотиқ замин ду дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет ҳастак. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. ремонти хона хуб мебошад. дарвозаи фасон дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. рақамашон ватсап доранд.